салом. Хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 6 июн тақдим мекунем. миллионҳо мусалмонон дар саросари олам бо обноди 6 июн моҳи рамазонро бо рӯза шурӯъ карданд. дар остонаи ин ҷашн президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон сокинони кишварро бо фарорасии моҳи шариф табрик карда ёдовар шуд ки моҳи рамазон ба мавсими ғунучини ҳосил рост омадааст. раиси ҷумҳурии тоҷикистон таъкид кард ки ин моҳ ба маънои худдорӣ аз кору ҷамъоварии ҳосил, захираи маҳсулот ва киштӣ такрорӣ нест ва ёдовар шуд ки барои онҳое ки кори сангин иҷро мекунанд сабукиҳо муқаррар шудааст. дар ҳамин ҳол дар шаҳри Кӯлоб сокинон аз он шикоят мекунанд ки бо фарорасии моҳи рамазон дар манзилҳои онҳо интиқоли гази табиӣ қатъ шудааст. мардум аллакай ба кӯмаки оташдонҳои барқӣ ва ё суннатӣ гузаштаанд. ба гази чиқати балончои майда истифода мебарем. дар кор нестем газ кананаш. вақте ки намеомад чи намекард ба пултава газ майда истифода мебурдем. идораи Кӯлобгаз мегӯяд ки сокинони маҳаллӣ ҳудуди 3 миллиону 700 ҳазор сомони қарзи истифодаи барқро пардохт накарданд. бо ҳамин сабаб таъмини газ муваққатан қатъ шудааст. мақомоти қазоқистон гуфтанд ки дар натиҷаи ҳамлаи рӯзи 5 июн дар шаҳри Оқтепа дар шимолу ғарби кишвар дар маҷмӯъ 12 ҳамлагар кушта 6 нафар маҷрӯҳ ва 5 нафарашон боздошт шуданд. аз ҷониби низомиён ва ҳамафроди мулкӣ 6 нафар кушта шуда 11 нафар маҷрӯҳ шуданд. вазорати дохила гуфт ки ҳоло вазъ ором ва босубот ва кори тиҷорату нақлиёт ба таври маъмулӣ пеш меравад. мақомот гуфтанд ки ҳамлагарон ҷангиёни исломӣ буда зидди онҳо амалиёти зидди террористӣ бароҳ монда шудааст. дар ҳодисаи рӯзи 5 июн афроди мусаллаҳ ба 2 фурӯшгоҳи силоҳ ва ҳам 1 қисми низомӣ ҳамла карданд. ҳанӯз ҳеҷ гурӯҳ масъулияти ин ҳодисаро ба дӯш нагирифтааст ва ин ҳодиса мавриди баҳсу таҳлили зиёди корбарони қазоқистонии шабакаҳои иҷтимоӣ шудааст. дар тоҷикистон барои шаҳрвандони хориҷӣ хостори сафар ба ин кишвар низоми судури визаҳои электронӣ ҷорӣ шудааст. муқаррароти наве ки аз 1 июн ҷорӣ шуд имкон медиҳад ки довталаби гирифтани визаи тоҷикистон тавассути интернет чунин санадро ба даст орад. низоми раводиди электронӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ бо тариқи онлайн гирифтани раводидро имкон медиҳад ва аз навбатпоӣ дар муассисаҳои консулӣ ё нуқтаҳои сарҳадӣ муштариёнро озод менамояд. низоми нав барои он таҳия шудааст ки раванди гирифтани раводиди тоҷикистон ба шаҳрвандони хориҷӣ сода гардад, шумораи сайёҳонро ба тоҷикистон зиёд гардонида ҳамчунин расмиёти раводидро барои тоҷирон сода намояд. раводиди электронии ҷумҳурии тоҷикистон $50 буда ба муҳлати 90 рӯз эътибор дорад, вале дорандаи он метавонад дар қаламрави ҷумҳурӣ на зиёда аз 45 рӯзи тақвимӣ қарор дошта бошад. оҳангсоз Шӯҳрат Ашуров, раҳбари собиқи театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнии Душанбе, раиси иттифоқи оҳангсозони Тоҷикистон интихоб шуд. интихоби раиси нав рӯзи 6 июн дар Душанбе бо иштироки аъзои ин созмони ҳунарӣ барпо гардид. Шӯҳрат Ашуров 54 сол дошта зодаи ноҳияи Ҳамадонӣ аст. баъди хатми донишгоҳи санъати Тоҷикистон 22 сол, яъне то соли 2006 дар мактабҳои мусиқии Русия аз ҷумла консерваторияи ба номи Чайковский ва академияи мусиқии ба номи Гнесини таҳсил кардааст. муаллифи чандин асари ҳунарӣ аз ҷумла дар соҳаи опера мебошад. аз Бадахшон, Суғду, Хатлон, Рашт рафта дидам дар онҷо инқадар мо бачаҳои балоиқат дорем ки дар оянда мо албатта ба онҳо роҳи композиторӣ, мактаби композиториро омӯхта ки дар оянда ба ватану миллати мо барои курсии раиси иттифоқи оҳангсозони Тоҷикистон инчунин Сангали Ҳомидов ва Амирбек Мусоев мубориза бурданд. 10 соли охир раҳбарии ин созмонро оҳангсоз Қудратулло Ҳикматов ба ӯҳда дошт. паҳлавонони тоҷик Комроншоҳи Устопириён ва Муҳаммадмурод Абдураҳмонов ба ҳаққи ширкат дар бозиҳои тобистонаи олимпии соли 2016 дар Рио де Жанейрои Бразилия мушарраф шуданд.
дар байни варзишгарони тоҷикистон аввалин роҳхатро ба бозиҳои олимпии рио 2016 гурзандози машҳур Дилшод Назаров ба даст овардааст. ҳамин тариқ то имрӯз 3 варзишгари тоҷик ба ҳаққи ширкат дар олимпиадаи навбатӣ мушарраф шуданд. мақомдорони кумитаи миллии олимпии тоҷикистон бовар доранд ки дар 2 моҳи боқӣ монда боз чанд варзишгари тоҷикистон аз ҳисоби пирӯзӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва саҳмияҳои минтақавӣ соҳиби роҳхатҳои олимпӣ хоҳанд шуд. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед.